алейкум, достони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хубед. Як моҳ шид ягон видео накардам. Имрӯз гуфтам биё гирён мекунем телефона, ягон влог сёмка мекунем ёки просто хатитон гап мезанам камтарак. ҳавои мо беҳад хунук шидагия. Мо уже куртка дорем, шарф. қати Идрис, ози Идриса мебарам пеши Зарема. Худам мерам духтури дандон, как всегда, пеши ортодонт барои брекетам. Бетермин мерам, кай қабулу мекна намедонам, вообще қабулу мекна ё намекна тоже намедонам. Зангшо назадам. Идисҷон ассалом гум. Алло гум. Вот. Ҳамин рӯз ягон чи сёмкато мекунем, ягон чи камтара гап мезанем. Ман хуб ҳастам. Ташаккури зиёд барои одамое ки мепурсанд ки ман дар киҷо ҳастам. Идриса мамонда биромадам. Давидим қараҳа остановка шла бина автобус успеть. 2 минут вақти дига дорам. Оиди ки чида набудам зиёд гуфта намехом. И кӯшиш кардистам ки баргардам айсар видеом асос съёмка кунам. Я очень надеюсь, что у меня это получится. Вот. Дигар гунё зиёди баъд шидан зиндагимда. И по состоянию здоровья, и личное что-то. Барои ҳамин натониста будам съёмка кардан, но я возвращаюсь. Шештамада автобус. Автобусои мо дар маска бояд пӯшем. Ҳамихе аз болои ҳамаи кору бори худам бо Идрис 2 ҳафта каникулӣ дошт. Ҳамин рӯз охирон рӯз шаб бигем, бо шанбе якшанбе ва аз рӯзи душанбе мактаб меравам. Корои маам осонтар мешаванд, мактаби дарсои худамам сар мешаванд. оиди дарсои худам ҳоли якчанд тоже проблемаи дига баромада буд. Рӯи саломатим шида намедонам ки ма давом метим ё давом наметим. Иам ҳафтаи дига маълум мешава ҳамаш. Но видео дар YouTube ма кӯшиш мекунам ки канали YouTube-умда баргардам, новобаста аз корои ки шидестам. Вот. Дарсома мебинам насиб. Ма запис карда будам дар курси первая помощь Erste Hilfe. Ҳафтаи дига ҳамихе бояд фаршуле барам, автошкола худма регистрация кунам барои правома сар мекунам. баъде ки ҳамин дарсои немисим сар шид, ман фаҳмидам ки што омада права бениҳоят заруре, ма бояд хонам. Вот ҳамаи ҳамин коро бола омадан. аз ҳамин сабаб нез шида будам бахшиши зиёд ва ташаккури калон мехоҳам гуфтам ба одамое ки қатъин будан ҳамақа вақт, ба одамое ки подписаться кардагӣ будан дар каналам ва мондан дар канали ман. Саломат бошед. қариб расидам. ҳозир дар автовокзали шаҳри Ахен ҳастам. ҷамъи остановкаи автовокзал шуд. Ман бояд баъди железнодорожный вокзал як остановкаи дига дар уҷа филон бояд духтур. Ман биромадам алиш кардам чизе ки ғалтида буд. мудом борони сахте ва ҳозир бояд магазин барам. чизе ки ман барои торт гирифта будам вақте ки торти Идриса пухтам. вақте ки торти Идриса пухтам, чизоша гирифта будам ай Амазон, ва дар качествоаш маъқул нашид, ман обратно рӯй кардам. Пага аз тарафи корам, ҳамин группае ки мо дорем, падару модарои рӯззабон, да? ки кӯдакҳои маъюб доранд, мо пага встреча дорем дар шаҳри Ахен. ва мехоҳам ки мидови торт базм, ҳамура барои кремша рост кардан мада бо дар кора корча барои росткунию и так далее. ҳозир пайдо мерам кани бинем дар кадом магазин ёфта мехонам барои ки ахир марои кадом чикаре ки гуфтам. агар шавам постараюсь ки
торт ман съёмка кунем чихе мепазу медобирам мекунем бо 2 крем, креми заварной ва креми сливочный хати и якум борихе мекунем ҳама вақт ё ки заварной ё сливочный мекардам. Гуфтам ки каждая якҷоя книга ба маззатар мебиёд. Вот я сегодня попробую, и почему-то они дара мара бо панический атаком сар шидан бо ҳами тарс бо чи я не могу понять. Ма 3 ҳафта да больничный будем, ҳами ҳафта 3 ҳафтае нейротропики принимать кардам. Вроде ҳама соз шид. Неки ҳами 3 ҳафта ма да хона будем, ором да хона будем, иҷо набромада будем. Я не могу понять, что случилось. Мебинем. Соати мон 8:30. Кудакора хоб мондам. Ҳозир конференция дорам соати 9, да. Уҷа медарам ва баъди ӯ бояд фикр кунам ё торт мепазам ё самбуса. Намедонам агар ки шава съёмка мекунам, нашава агар ваъда наметем ки што ягон чи съёмка кардан метавонам, азбаски ҳам дер мешава, вақти соат дер мешава ва конференсияи координаторуму ҳама вақт мегем ки 1 соат давом метиҳад, баъд мебинем ки 2-3 соат гап мезанем, як чиро обсуждать мекунем, дигар чиро гап мезанем ва ҳамихе дер тамом мешава. Ҳаминҷа мехостам хайтон бугум видеои ҳамирӯзада. Як бори дигар мехоҳам ҳамада раҳмати калон бугум, касе ки ҳаст қатъим, касе ки менависа, касе ки мепурса. Ташаккури зиёд ба одамое ки да лично да худо менависанд, мақсад одамое ки мара медонанд, мара мешиносанд, да номерҳоам да Viber, да WhatsApp менависанд, мепурсанд что и как. Раҳмати калон барои ҳама. Ҳама хуб, ягон гапи баъди чи нест, наоборот, всё хорошо, всё к лучшему. И ма кӯшиш мекунам ки баргардам. Кӯшиш мекунам ки ҳамин қарибиёда ба як настроениёи хуб, ба як настроениёи позитивни қатъи баргардам ва видеоро съёмка кунам. Ташаккури бениҳоят зиёд ба одамое ки дар подпискаи ман монданд, ба одамое ки дар канали ман ҳастанд ва подписатсия накардан ва интизор ҳастанд ки видео мебироям. Ҳамада раҳмати калон ва пага шанбе дамо ҳамон группамон встреча дора. ҳам камтар дер мешава барои съёмка, барои ин фикр мекунам ки ман съёмка намекунам агар торт кунам ё самбуса ва пага саҳар барвақт хиста рафтам дар кори 9:30 ма бояд ҳамонҷа набошам. Аз ҳамин сабаб мегӯям тон ҳаминҷа да хай ҳамин видео дам. То видеои оянда ва дар паноҳи худо бошед. Хай.